салом алейкум бародарои азиз. Хостам як чиза огоҳтон кунам бародарои азиз. Барои ҳамин ҷои кор бародаро одам камтарак бисёр шидагиай. Худо хоҳад насиб боша. Ба ҳамон хотир гуфтам бирасонамтон ки баъзет занг мезанем дар номери телефон ҷавоб дода наметавонам, баъзет дар ватсап занг мезанем бародаро ҷавоб дода наметавонам. Бахшиши зиёд ман кӯшиш мекунам ҳамата ҷавоб битам. Кӯшиш мекунем ки ягонтат хафа нашенай. Ма дами время бародаро то 15 где-то 15 то 16 мора хелира одам қабул намекунем, ба хотире ки одам бисёр магияй бародаро ҷои хов нестай. ҷои ховша аниқ мекунем. Иншоалло худо хоҳад маҳалла мекунем. ҷои ховш аниқ шавад шутобе ки биёям бародаро намонанд, дар адир намонанд, баъд наёям, баъд ё ки талпавои хов накунанд. Ба ӯ хотир мегӯям да бародаро, ҷоша аниқ мекунем. Худо хоҳад насиб иншоалло. Бо як видеои дига мекунем, мегӯем ки мақсад бародаро одам гирифта судем. Ба ҳамон хотир бародаро хостам бирасонтон кадомет ки мебинен равон кунем бародаро. Даки илтимос ки мақсад зиёдатиша ҷавоб нагуфтам, уже душмонда гузаштаанд. Ма ҷавоб мегӯям, просто камтар корм вазмина, камтар кор бисёр исм мерам, исм меём. Ба ҳамон хотир успед намекунам бародаро. Бахшиши зиёд ай шумо ай ҳаматон миннатдорем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Мо ҳамин дарундаем, ягон ҷои дига да нестем. Мақсад чи хизмати дига мешавад дастмон меомагира иншоаллоҳ мекунем. Где-то то 15-16 бародаро ҳамин қадар мекашада. ҷо ки аниқ кишед файротон мекунем. Худо хоҳад насиб боша. биёин бо ҳама каса якҷоя кор мекунем. Инам хеле худованд нигаҳбонтон боша. биё ҳамин ҷора ҳозир ма даже нигаҳ кунед, нишон метавонам ки ҳамҷо чӣ хел каробуд мондагия, ҳатто бачаҳо омагия нарасида ҷошон. ҳозир ман нишонтон метавонам бародаро. Бик калидор шуда бародаро. Инҷа калидорай. Инҷа общежитие может наметавонам бародаро, может пасаи вагон бирем мухи киҷое боша набоша, зато кор боша, кор кунем. Ауса даём этаж мебурем. Даём этажа мақсад ҳозир пир шидагия иҷа бародарои азиз. кӯшиш мекунем ки шуморо файрод кунем. омадем дар маҳкам намешава. ба худо барои чӣ хелай бародаро баъзет бовар намекунем. ба ҳамон хотир мумкина дар маҳкам дастай нашед. худованд ҳамата нигаҳбон боша бародаро. ҳамаш хуб мешава. ками дига то 15-16 ак дам гирину дихтин ҳичи гап надора. дар амони аллоҳ бошед.